Ассалому алайкум, устоз. Устоз, шумо, салому алайкум ба бори дига ҳама бародарода ва пода. Мо шумо 2018 ё 19 мо дар тренинг зарода будем насчет сетевой маркетинг дар Москва. Вот, баъд дар чанд чанд именно чизои шуморо ман тамошо кардагиам, чӣ кардагиам. Баъд ҳамиҷа да домуллоҳо, да домуллоҳо мегуфтанд, ки гуфтанд чанд бор, ки ҳамин сетевой маркетинг ҳаромае, лекин шуморо ман чанд ҷо дар Доғистон, дар дигар ҷода ман гӯш кардагиам, ки шумо гуфтагиен, не, и ҳаром нест. Ҳамира ман гуфтанем, ки, устоз, мо чанд ҷо Миср биромадем, домлои Миср айваю фатво гирифтем ва ё мегӯянд, ки и ҳалолай, агар маҳсулот дошта бошад. Ширкати мо маҳсулота система бинарай, мега ҳалолай, лекин ҳастай домлое, ки дар Тоҷикистон мега и ҳаромай. Ҳамиша шумо чӣ мегӯед? Бача, ман домулло неям. Не, фаҳмидам, просто. Дуруст фаҳмидам, ҷунишинам, ман домулло неям. Барои ҳамон ман гумон мекунам, ки ҳозир ман чизе, ки шумо ба гум, муқобили фикри вай домуллоҳо мебурад. Барои ҳама қадар лучше шумо ҳамуно пурсед. Ин гапи мана дуруст фаҳмед. Не ки ҳисобе ки ман Қуръона достаточно хондагӣ, бачам, манам бисёр хондагӣ, яраша ба худам ислома нағз медонам. Ман мадраса хондагӣ не ки ман пеши устоз хондагӣ. Ман аз 8 солагӣ модарам додан, пеши устоз хонда тамом кардам. Ман синфи 14 сола, 15 солам тамом кардам Қуръоно, якчанд китобҳои ислома. Ҳар рӯз ман як соат Қуръон мехонам. Ҳозирам ҳар рӯз, рӯзе ки успеть накунам, ман як соат гӯш мекунам Қуръон, аудио тафсири Қуръона гӯш мекунам. Ман ҳамона хонда ҳаракат мекунам, ки ҳаётам ба ҳамон хел зиндагӣ кунам. Ман орзу дорам, ки ранги ҳамин пайғамбар мо зиндагӣ кунам, саллаллоҳу алайҳи васалам. Чӣ хеле карда, ақаллан камакакам ки бошад, хислати ҳамуно пайдо шавад. Ман ҳамон ҳаракат карда истодам. Баъзеш мешавад, баъзе вақт намешавад, рост дигам. Ана нисбати оне ки шумо пурсидем, ки сетевой маркетинг ҳалол ё ҳаром, нигоҳ кунед, диам сетевой маркетинг ба даромаде, ки шумо мегиретон, а ҳисоби прибыль е, ки ҳаст болои продукт ба қӯш кардагӣ. Мана мисол, мана ин маҳсулота харидан 10 доллар, болош 5 доллар монда фурӯхтан, мисол. Баъд ҳамон 5 доллар тақсим меша, ҳамава тақсим мешавад панҷшаш кас ба. Мана мисол, вақте ки ҳамин бора а Хитой шумо меред, мегиред, а оптовик, заводе, ки месозад, ҳамон бола болош ба камтар маржаша монда оптовик ба метиҳад. А оптовик шумо меред, маҳсулот мехаред, либос гӯем, мехаред, вай либос оварда инҷа шумо мумкин ки бо ягон розничный оптовик беметед, инҷа магазин, бозор ба мефурӯшад. А инҷа як кас мегираду бо шумо Қурғонтепа мебарад, мефурӯшад. Ҳар як кас болош ба як чи мемонад ку, дуруст ё не? Ин агар ҳамту нигоҳ кунед, чор даст ё панҷ даст горизонтальный линия мешавад. Ҳамин горизонтальна. Аку сетевой маркетинг бам ҳамун моделай, фақат вертикально, фақат вертикально. Аку калимаи ҳамун калимаи 10% вай ба мерад, 5% ин ба мерад, мегӯн одамо. Ҳамун калимаи фоиза ки мефаҳманд, бисёр домило мегӯн, значит, онҷо ба риба ҳасту ҳаром асту. Вай ин як. Дуюм, ман гумон мекунам, ки аз рӯи ақли хондагии ману фаҳмидагии ман, аз прибыль агар ки шумо бошад, вай бояд ҳаром набошад. Ин як. Дуюмаш ин ки агар маҳсулот ҳасту ҳамон маҳсулото даст қати қапида мешавад, уже вай бояд ки ҳалол бошад, чунки шариат ба ҳамин хел мегӯд. Мисол, агар ки маҳсулота қапидан натоеду, вай уже дига. Мисол, маҳсулот набошад, вай набошад, вай гапи дига. Ё ки баъзе вақт худи ҳамон маҳсулот ба ҳам, мисол, косметика ё як чиз дига, ҳамон ба ягон чизе ҳаром, мисол, равғани хука ё ягон чи, вай ҳаром. Фаҳмиши ман хати хел не ки домуллоа бо рафта профессионала пурсед. Ман муаллими дарси бизнес, бачам, бо рафта домулло пурсед ва ё фикри худош нагун. Ман ба якта шогирдам омада гуфт, ки ҳамин ахир ахиро ба бовар кунед, баъзе ами одамо аҷоиб. Якта шогирдам омад, гуфт, ки як домулло гуфтааст, ки ҳамин аренда додан ҳаромай. Мана мисолам, недвижимость ам шумо мехаред, ҳамина шумо аренда додан ту ҳаром. Бо якти дигаш гуфтааст, ки як шогирдама, ки не, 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 якташ гуфта, ки вая, мана мисол, сезон ба шумо бора мехаред ку маҳсулота, сезон ба шумо маҳсулота мехареду ҷамъ мекунед, медоред. Мана мисол, пиёза ё ки ангура ё ки лимона шумо меҳнат мекунеду инвеститсия мекунед, мехаред. Не ки шумо медонед, ки ҳар сол моҳи январ ба ё феврал ба вай ба кам мешавад, камин чи однозначно нарх мехезад. Шумо ҳамона дастрас мекунед, аксе ки камчин мешавад. Амин чи як домола гуфтааст, ки ту специально ҳамин кор мекунӣ, кора ҳаром. Ман гуфтам, ҳамун домулла гу, ки доказательство ба гуд, кадом ҳадис ба. Ман ҳамин кора кофта кофта ҳамаш ба ҳадисоша ёфтам, ки пайғамбар мо гуфтагӣ, ки наоборот, ва агар ки ту ҳамон вақти камбудаю набудгӣ ҳамин хӯрока ба ту ҳамин кора кардию ҳамин дастрас кардӣ, ҳама сабобияташ боз зиёд аст. Илм гириш, методи пешравиш хондан набудасту гӯш кардан будааст. Мардуми мо ман ҳама Қуръон ҳай, ҳавая худат хон, фаҳм, не мерад, дигара гӯш мекунад. Як кас агар ки гуд, ки ин хел вай достоверно айме, достоверно нестме, тури айме, тури не, ҳавая гирифта дастак карда мегардад. Не ки ман хулоса омадам, ки халқи мо тарбия гирифтагӣ солҳои сол фақат гӯш карда, гӯш карда тарбия гирифтагӣ. Мисол, олимою, муаллимою, муаззимою, домуллоҳою, суфиҳою, ҳамино фақат гуфтагӣ, гуфтагӣ, халқ одат кардагӣ. Хона бам падар мегӯд, ҳамо мо шишта гӯш мекунем ку, ҳамон хел шуда мо мондагӣ. Ҳамон чи китоб ҳаст, хуто мо хушамо намебиёд хонем. Барои ҳамон маслиҳати мана пурсига, рафт ҳадисҳои пайғамбара ков, ҳамон ҷо меёбӣ, ё ки як олима пурс, ки ҳамон чиза мефаҳманд. Баъд ман домулло не, бачам. Майли, устоз, неки мо пурсидем. Микрофон ате, ки саволот бисёр мешавад. Ман як одама ду савол ба иҷозат додам, уже ҳама дутагӣ метиҳад. Не, мумкин не, бачам. Пурсидем Миср, чизои Миср. Пурсидед, майла. Иё меган, ки Хайна, намедонам, бача, макон, инаш намедонам. Ман ту ба гуфтагӣ ман гуфтам. Марҳамат, бача, микрофона метиҳед. Бача, микрофона куҷо бурдитон? Бурдан микрофона? Ҳава боло бурдан, ки соз кунем гуфта. Салом, устод Саидмурод Давлатов. Аввалан мехоҳам ба шумо барои машғулиятҳо, барои саҳмгузорӣ ва талошҳо дар инкишофи қобилияти зеҳнии ҷавонони кишвар, барои рушду такамули соҳибкорӣ ва дар ин замина беҳтар намудани сатҳи зиндагии мо ҷавонон ташаккур гӯям. Устод бисёр гиромӣ, мо ҷавонон тавсияву пандҳои шуморо, ки аз машғулиятҳо бармеояд, на танҳо дар хусуси машғул шудан ба фаъолиятҳои соҳибкорӣ, балки дар хусуси риояи одобу ахлоқи ҳамидаи инсонӣ, тарзи муошират бо падару модар, дастгирию кӯмаку пирону барҷомондагон ва дар маҷмӯъ риояи одобу арзишҳои волои инсонӣ бесаброна шунида, онҳоро ҳамчун пандномаи зиндагӣ истифода менамоям. Ман Миров Хусрав, 24 сол дорам ва донишҷӯи бахши менеҷменти соли панҷуми Донишгоҳи славянии Русию Тоҷикистон мебошам. Дар яке аз машғулиятҳо шумо изҳор намуда будед, ки нафароне, ки барои рушди соҳибкорӣ идеяи хубу арзишманд дошта, ба маслиҳату тавсияи ниёз доранд, шумо кӯмаки худро ба онҳо дареғ нахоҳед дошт. Хушбахтона, хабари ба пойтахти кишвари азизамон, шаҳри Душанбе, ташриф овардани шуморо шунида, хеле хурсанд шудам ва мехоҳам бо истифода аз фурсати мувофиқ ба шумо суҳбате дошта бошам. Ҳадаф аз он бошад бо шумо пешниҳод намудани мақсаду нақшаҳоям оиди рушди як навъи тиҷорат буда, вобаста ба он якним сол боз кор карда истодам ва дар ин замина вазъи тиҷорат дар бозорро омӯхтам. Дар хусуси кори анҷом додам презентатсия идеямро тайёр кардам ва мехоҳам онро аввалин шуда ба шумо пешниҳод намоям. Бо назардошти донишҷӯ буданам, хоҳиш менамоям, ки ба таври истисно қабули ройгони маро ба ҳузури шахсиятон баъди ҳамин семинар ақаллан 5 дақиқаам бошад мепазируфтед. Барои таваҷҷӯҳ қаблан сипосгузорам. Бо умеди орзуҳои нек, Хусрав Миров. Хусравҷон, мана ман миннатдорат ту қандата зан, бачаҷунам. Неки гӯш кун, кадумотун бо мехоҳед, ки 5 минут ман шумо ба индивидуально вақт ҷудо кунам? Даст бардоред. Нигоҳ кун, то саҳара ман ҳамиҷо бояд наравам иҷо. Барои ҳамон ман ин кора намекунам, бача. Барои чӣ кор мекунем? Сайдакбар, кане шумо, Сайдакбар. Ман ҳамин одама нишон метиҳ идеята. Ҳама идея ино пеши ман мебиёранд, ман мебинам. Ман дидам, ки ҳамон идеята ту коғаз ба выражать кардан тонистӣ, значит, ту вай амалӣ кардан метоӣ. Неки дидам, ки вай коғаз ба неправильно выражать кардӣ, ман мефаҳмам, ки вай ту амалӣ кардан наметоӣ. Ман ино мегӯм, ки чӣ кор кардан дар кор. Ино шо ту мегӯн, ҳамин хел ба ман ба корам осонтар мешавад. Ино як фильтр фильтровать мекунану чиба ки медонӣ, чандта ранги идеи ту бари идо мебиёд. Сумасшедшие идеи приходят иногда, бовар кунана. Як идеое мебиёд, ки одамо гумон мекунад, ки достать просто суперзвезду. Як идеое мебиёд, ки вай идея кор намекунад, вай идея бизнес ба табдил додан намешавад. Неки ва гумон мекунад, ки ҳамон идея вай супер пупер. Барои ҳамон мо ҳаракат мекунем, ки аз 50 та 100 текино мебиёд, ман унҷо команда ман ино филтр мекунад, дар кори шумо метиҳад. Ман ҳава мегӯям, ки ҳаминаш мешудагай, гирифта тарбия кунед, кор кунед. Ҳамаш қати ман кор кардан наметавонам. Майла, ҷунам, идеяи хуб дошта бошӣ, ман одам ба боварда те ҳамон қати нигоҳ кард, кор мекунам. Майла, қандата зан. Ман просто мехоҳам, ки ёд гирӣ кора. Кора ёд гирӣ. Баъд дуюм дафъа ба ки омадӣ, ҳамо аввал ҳам то оддӣ карда мегуфтем, ам идета мегуфтам, камино бате. Як варақ хундан шарт набуд. Не ки гапи хуб навистӣ. Ҳамин шумо дидед, ки мардуми худомо чӣ хел, раҳмати каломаҷам. Шумо дидед, ки мардуми худомо чӣ хел. Чизе мисол манами як ҷумла як варақ кардагам мезанем. Дидед, чӣ қадар аз дур сар мекунем гаппа. Ҳамин хел не? Ин як менталитети мо ҳамин хел ме ё ки вай, намедонам. Ман хулоса омадам, ки агар шумо хоҳед, ки бизнесмен бошед, точности шавед. Ҳаракат кунед, ки станьте точными. Чем точнее будете, тем выиграете. Шумо чӣ қадар точно шавед, ҳама қадар фикратон пухта мешавад. Вақте ки ҳамо коргар қатъи гам мезанед, партнёр қатъи гам мезанед, ҳама қадар осон мешавад коратон. Чунки шумо мағзи гапа металаб мекунед, мағзи гапа мепурсед. Мана мисол, бачаҳоя ман мебинам, ки чӣ хел задача мемонад. Общем, ҳамин кора кунед, ҳаракат кунед, ки ҳамаш нағз шавад. Ман мегӯм, баъзе бизнесмена чӣ хел кора коргара кор ба подбор мекунӣ? Худотарса гирифтан дар кор. Медонед, як чӣ мегӯм шумо ба? Мне вот тут гладить не надо. Ман ба сарфи назар, ту намоз мехунӣ ё не, гури ҳарду мо ҷудо ҷудо, намоз хунӣ, барои худат мехунӣ. Ин барои ман авторитет нест уже. Ман ҳурмат мекунам ту ҳамчун инсон, ҳурмат мекунам ҳамчун мусулмон. Не ки барои ман ин хел ба ту доверие завет кардан наметоӣ уже. Чунки ман ҳар як намозхуна дидам, ки аз сабабе ки вай профессионал неай, вай одами хуб, вай ба чӣ нағз, не ки аз сабабе ки вай профессионал нест, ман як гала пулам нешуд. Барои ҳамон шумо он одаме ки ба чӣ хубай, чой дам кардан метод, муносибати хуб дорад, ҳамин гапҳо як тараф монед. Чандин боре ки дар ҳамин Америка, Европа, дигар чиҳо будам, ман як чиза фаҳмидам. Мо кор ба мегирем, чӣ мегӯем? Надо брать своих. Одамои худия гирифтан дар кор. Ва ё мегиранд профессионала, мо мегирем худия. Бо як гапи хуб дорем мо: девор то берун афтан, дарун афтад. Баъд ҳамин девор болои сартун ба меафтад, як рӯз на як рӯз дарун афтад, агар мемуред, дарун афтад. Ҳамин девор афтида фарқаш, хишти иру афтид, уру афтид, бо девораш мекунӣ. Акун ҳамин мазмуно мумкин ба дига мазмун гуфтаги, ҳамун гузаштагони мо ба дига мақсад гуфтаги ин гапа. Не ки халқи мо ина чапанаш қати кор мефармояд. Барои ҳама қадар ман чӣ гуфтанем? Профессионал қати кор кунед, майлаш, профессионал қати кор кунед. Ин беҳад зарур. Точно шавед. Вақте ки савол метиҳед, вақте ки суҳбат мекунед, осонтон мешавад переговор бурдан мардуми бегуна қати. Ман чандин переговоро бурдагӣ мардуми Америка қати, японсо қати, хитою, корейсу. Ҳар якти авай менталитети худашай. Ҳар якти вай фаҳмиши худашай. Мана мардуми мо бам переговор баредага, мардуми мо ба дигар хел будан дар кор. Мардуми мо ба аввал чой хӯрдан дар кор. Сначала надо стать свой. Баъд аввал суҳбат кардан дар кор, якта немта шиносоя пайдо кардан дар кор. Э, шумо мешиносед? Ҳо, Мирқуддус Мирсанҷалиев медонед? Мо ҳамсинф будем, э, мана дидед, ана дидед, мана шинос пайдо кардан дар кор. Э, бо аз сари нав хеста, бо қучоқун салом кардан дар кор. Аз сари нав акун рафиқ шудем. Фаҳмиданед? То свой нашӣ, кор кардан намешавад. Ҳамин чизҳо ҳаст худтомоба.